Салом алейкум бародарона гӯшт барои моҳи шариф Рамазон фақат гӯшти бақачай муда 10-20 рубл арзон мекунем назар ва моҳои пешина ба хотири Аллоҳ ба хотири моҳи шарифи Рамазон. Ина калбасона ҳама чиз аста биёе. Ина мирғ дорем нигаҳ кунед овои тоҷикӣ дорем. Ина калбасаи ҳалоли покизаи хидмо. Ина мурғора субнабор дорем. Ина мурғора нигоҳ кунед мурғои дамашни дорем. Ина тара ина нигаҳ кунед дамашни мурған мурғои ҳалоли дамашни хайҷа сухафрукти ай фитиро дорем фитирои нағз дорем нигаҳ кунед бринҷ нахуд лубиё ино тайёршан хайно затарид мекунем. Ина табақи очагай бобигиай чиш меган ина хели табақ дорем. Ина бародаро пригмахел хай маҳкам карагай пригмахел ҳам кор мекуна ҳиҷома ҳам кор мекуна нигоҳ кунед. Ина дориҳои барои табобат дорем барои одамо нигаҳшо кунед ҳиҷома наи бочкаи чиш меган ина та бочкаш меган чиш меган короче барои харобкунӣ и бочка медрой се бор медрой роғани шикам буд об мегара ина нигаҳ кунед ҷои ҳиҷома ина бечора рӯза камтар зориш карагай мумкин ховай баҳзур ана иҷа кафеи Исмоили тоҷикай бародаро ҳамаи авқота уша тиёркуниша сар карагиян иншоалло ва раҳмон наздикии қатъӣ роликаҳои мекунам Исмоили тоҷик аксияи Исмоили тоҷик кунда ба хотири моҳи шарифи Рамазон ош шӯрбо хурмо компот. Можно потише разговаривать, я же снимаю, отправлю. Дар аксия Исмоили тоҷик бародаро дар аксия хурмо оби замзам компот ош. Почему вы не поставили? Дар аксия Исмоили тоҷик бачо оби замзам хурмо компот ош нон чой ҳамаш 350 сум. Шӯрбо гуфтам шӯрбо астай шӯрбо якмда ош дуюмда як пиёла компот як пиёла оби замзам хурмо нон чой ҳамаш 350 сум. биёй бачо ҳама каса бихезе биёе. Ина бачон ҳаминҷа ҷои ифторай ба ягон 45 одама агар наздик бишинан 45 одамда ҷой 45 нафарда ифтор касе ифтордиҳанда биёен ҳаминҷанда ифтори навуҷанда масиҳат куне меҳнати повро аз барои Аллоҳ ҳай аммо пули расхода платид мекунева одамои барои ифтор ту ҷаҳд мекуне амнора меге меое ҳаминҷа ифторактуна мекуне намози шумо мешава ҳаминҷа бихоне нами площадкаи калон ҳамаш инам тараф қиблаи ҳамаш ҷо барои намозхунӣ ай инам намози шумо нами ҷожда мехуни ҷожда мехези сраза чӣ мекунӣ шикамботуна сер мекунӣ ифтор мекунӣ.